Ина бародаро гови ҷӯшо 13 000 сомониш мега. Инаи гусалаш ғинаҷинай. Сеюм ё чорум ая? Чорум. 13 000-ш мега, бозорда 10 000-ш кайсан. Хай 8 то 12 литра шир дора. Гови ҷӯшо ғинаҷинакай гусалаш, гусалаш чанд рӯзӣ нашида боша? 10 рӯза. Гусалаш бародарам ба тай 10 рӯза шида. Ай 8 то 12 литр ширра дорад. Ина барои оптом 1300 сомонӣ шунида. Ҳамаш наранака, ҳамаш қишқорон 1300 сомонӣ шунидан, бо савдо мешаванд. Беҳад қишқорҳои фарби фарбияк соз бо савдо мешаванд. 1300 сомонӣ шунидан. Ё тақрибан чанд моҳа боша нака? 5 моҳа. 5 моҳа болоам бародаро. Фарби фарби соз. Ина нархи навои оптимаш 1300 сомонӣ. Ина бародаро гови ҷӯшо, иша нав харидагия 5200, 5100 сом харидааст. Чандум гусалаш боша? Дуюм гусалашай. Гови ҷӯшо шир чанд қай дора ака? Шир чанд қай дора? Ай шахазана шир надора бародаро. Дуюм 2 литр дар як рӯз шир дора, занака ҳеч намехӯрад, фақат мардака мезанад. Бародаро гови ҷӯшо. Гӯспанди очабача 3000 сомонӣ шуда. Гӯспанди очабача 3000. Бозор ягон чӣ карака? Ҳеч карги нест. Бозорда ҳеч карги нест. Қишқора бачашоя ё мода? Ина бародаро гови ҷӯшо, ина гусалашай. И чанд боша нархшака? 8500 сомониш мега. Бозорда 7500 сомониш кайсан, даика дагиш нест. И чандам гусалаш боша ака? Якума ё якумзоя бародаро. Бухача ё? Гусалаш бухача. Шир чанд қай дора ака? Шириш нав 3 рӯза. Аг нав гусалаш бародаро 3 рӯза шудаги, маълум нест шириш чанд қай. Инаи такара 750 сомон мегӣ. 700 ё 750 ака? 750 сомон. Ака пуст? 750. И гӯспанда чи ака? 1350 сомон. И чи? Иш 11. Иша 1100 сомон мега. Иша муша ака? Иша 1200 сомон. Нархи иша муша акаҷон? Иша 750 сомон мега. 1550 ҳар диша мега. 1550 сом ҳар. Нар мода ака? Нар мода. 1550 сом. Ина бародаро гови алай бағыз. Чандш мега ка нақша? 13 мега, муомила дорад. Ина акам худаш мега 13 000-ш мега, бу савдо мешава. Бозор ягон чӣ кард? Не, нав. Нав овардагишан. Бародаро писумш нав овардагишан 13 000-ш мега, вале ҳеч карди нест. Ягон гусалайда карди боша? Чор така панҷум. Чор така, гусалаш панҷум айдашкан. Бародаро гови боғоз. Адресо ноҳияи Вахш, ана ҷамоати Рӯдакӣ, ана Номери телефон та гап зад? 93 552 552 24 64 24 64 ина бародаро гови буғыз дар боша гарантиш есть. Очабачар чанд мегӯяд? 1100. Бузи очабачара 1100 сомон мега бо савдо мешавад. Бузи очабача. Ягон чӣ кар бозор ака? 1000 сом? Бозорда 1000 сом мешавад. Ака ира чанд мегӯяд? Салом алейкум. 850. Ёш буза. Не, гуфтани нарх навора фаҳмид. Иш чи ака? 6200. Иша 1200 сомон. Тако 900. Такора 900 сомониш мега. Ё чанди бошани? Ина қишқорча ист дорам 1300. Қишқора ё? Қишқора 1300 сомон мега. Ишам қишқор боша ака? Та аҷоибае. Мехеза. Ё чанди бошан ака? 2000 ин. Ина бародаро гови ҷӯшо, ин гусалаш ғинаҷинакай. Чандиш мега тавои? 8000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар? 73. Бозорда 7300 сомониш кан. Гови ёша. Чандум гусалаш боша? Якума ё? Якумзоя бародаро ин ғинаҷин. Бозорда 7300 кан. Шир чанд қай дошта боша ака? Саҳар бега 5 литр шир дора бародаро. Якумзой, гови ҷӯшо якумзоя. Бубахшед. Гови ҷӯшо. Гуфтани нарх навора бифаҳмем. Чанд гуфтан? Ира 900 мегем, бозор 6.5 кардам. Ира 900 сомон мега, бозор 650, 700 сомон кайсан. Иша чи ака? Ҳамаша. Ҳамаша нарха ё? Ҳамаша ҳам 700 мега бародаро. Бозори фарбе, фарбе. Ҳар ша 2000 кардан. Ҳар се ша? Ҳар се ша 2000 дода. 23 битем ҳамаша. Акам 2300 сом шуд, 2000 надодад шуд. Ҳар се бозора. Ё чанди бошан ака? 5 савдо мешавад. 550 сомонӣ мега ини бозора. Ҳай грези ошне борам я бошем. Каки пина нашо. Акай мо чӣ хеле? Да барш нест ё карт кунам. 550 сомонӣ шу мега. Бозор ягон чӣ кар ака? Ҳар ша бозорда ҳар ша 800 сом кана надодад. Биёед диёр биёед. Ина бародаро савдо кайсан. Чира савдо кайса яка? Чанд сум шу мегӯ? Да 1900 сум ҳар сеша надодайса. 1050 бигзар ма брафтем таваккалат насудо. Бате мо ҳам ба хаб як савдо шуд. 50 сум бигзар охир бозор. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаша. Ака чандиш гуфте ира? Ағоҷон чандиш мегӯй? Ма 10 мегӯм савдо кун. 10000 сомониш мега бо савдо мешава. 7.5 та надодиш? На хонаш 7.5 ташкан бародаро додагиш нест. Ин гусалашай. Бақача ё ё ғинаҷин? Ғинаҷина ё? Чандум гусалашай? Якум зоя бародаро, якум гусалашай. Да як рӯза 3 литр шир. 3 литр шир да як рӯз дора бародаро. Ин гусалашай якум гусала. 10000 мега. Бо савдо мешава мега. Ина бародаро бузи дубник. Ё ҳардиш така бошанд ё модан? Модан, ҳардиш модан. Чандиш мегӯяд акаҷон? 1.5 ҳазор сомониш мега. Бозор чанд чика? Бозорда 1200 сомониш кан додагиш нест. 1.5 ҳазор сомониш мега. Ина бародаро гови ҷӯшо як гусалашай. Ғанаҷина гусалаш. Чанд сум мегӯй ака? Чанд сум мегӯй? Ира ки 10 та гуфтем. 10 000 сомониш мега бу савдо мешавад. Бозор ягон чикар? Бозор да ягон чикар накардам. Вале чикарги нестан, а? Бозор да чикарги нестан. И чандум гусалаш боша ака ҷон? Чорум шай чума. Чорума я? Чорум гусалаш ғанаҷина бародаро. Чандиш мегӯ? 10 000 гуфти я? 10 та. Шир дора ози? Бу савдо мешавад. Шир дора ози? Шир дора, бу буғиза ака. А, бу гови буғиза. Шир чанд қайд? 2 моҳ буғиза. Я рӯзда 2-3 литр бародаро шир дорад. Ина гӯспанди очабачара 1800 сомон мега. Гӯспанди очабача 1800 сомон. Якум бачаша, якум. Якум бачаша, якум бачаша 1800 сомон. Иш нара ё мода? Ишандай? Ишам 1800 сомон мега. Беҳад гӯспанди фарбе. И дигариш чи тағой ҷон? Иша 1100 сом. Ина нархи навад. Очабача 1800 сом, иш 1100 сом, ишам 1800. Ина бародаро гови ҷӯшо 7000 сомониш мега. Бақача ая? Салаш бақача ая. Бозор ягон чикарака? Бозор да чанд чикан? Бозор да хай бозор да 5 5.5. 5000 5.5 ҳазорш кайсан бародаро даиқа. И чандум гусалаш боша ака? Маълум нест, ё сеюм ша? Намефаҳмайдам. Ё сеюм ша, ё шу гусалаш ба қача. Ина бизи очабачара 900 сомонӣ мега. И бозор чанд чика? 730. Бозорда 730 сомон чикан ва яка дагиш не. Бозорда 730 сомон чикан. Ина бародаро гови ҷӯшо мусалаш ханаҷинай. Чанд меги нарх ака? 7.5. 7.5 ҳазор сомониш мега. Гусалаш. Чандум гусалаш боша ака? Якум гусалаш. Якум зоя ё? Якум зоя бародар. Бо буғиза тарафтаги 7.5 ҳазор сомониш мега. И шир чанд қай дора? Шир чанд қай дора? 2 литр. Я рӯзда 2.5 литр шир дора. Голчун я ина бародаро ба қача ёш 3000 сомониш мега. Бозор ягон чикара ка? Бозор 2000. Бозорда 2000 кам бародаро да яка дузакиш нест. 3000 сомониш мега ба қача ёш. Ина бародарои ба қачара 4000 сомониш мега. Бозор чанд чикара ка? Бозорда 3400 сомониш кара ва яка додагиш нест. 4000 сомониш мега. Раҳмат калон ака. Тағойҷон за чанд мега? Салому алайкум. Ина бародаро 3000 сомониш мега бо савдо мешава. И бозор ягон чӣ кард? 2700 сомон бозор кардиш да яка надодагиша. Иш чи акаҷон? Бозорда 2200 сом. Шумо чанд чӣ мегӯед? 2.5 мешига бозорда 2000 шуман. 2200. Дақиқа додагиш нест. Ғанаҷинако ёш ёш. Ина бародаро ин қишқор. Барай дилсуз оли беса хушруш кунед. Қишқор барай дилсуз. Барай дилсуз. Худаш тоқа 2000 мега. Иша худша тоқа 1500. Ҳар диша оптум чанд мегӯя ка? 3000. Ҳар диша оптум 3000 сомониш мега. Салом. Ака Кай ки дар кор сухан ки иншоалло биёрам. Бигири 10000 10000 худатон. Ачаша ин бачааш. Бача муда яка? Чанда нархаш? Ира 22 мегем ака. Пулгириш 2000 сомон ака, швета яка. Ина бародар. 2200 сомон мега, ҷои пулгириш 2000 ай. 2000 сомон. Агар муомилаи нағз дошта бошад, айнами акам айна. Муомилаи соз бошад, бо савдо. Тағои биқата чанд мегӯй? Инаи биқара бародаро 4000 сомонӣ мега, биқа ёш. Бозор ягон чӣ кард? Бозор 3300 сомон чикан, дудагиш нест. Ина бародаро. Ина бародаро. Ё нарани мода ака? Иш но мода, иш нара. Иш нара, иш и чанда ака? Нара 1100 сомон. Ин мода чи ака? Модаша 1300. Буғза чун? Буғза? Буғза? 1300 сом шега, иша 1100 сом. Ака ёра чанди мегӯй? Салом алейкум. 14 ё 12. Иёша 1200 сомонӣ мега, иша 1400. Ин майдаши 700 мега. Майдаша 700 сомонӣ. Бародаро нарх наво. Муда яка, муда. Чанд сом яка? 2000 сомониш мега. Бозор чикаг нестан? 2000 сомониш мега. 2000 мега ка? Ду мошина харидан монака. Ду одам она мепурса ка чанд сом гуфта. Мепурсан иншоалло. Ғанаҷини соза. Ина бародаро нарх навои ғанаҷини ёш. Соҳиб шине бачака. 2000 ака. Ина бародаро бизичакҳои майда майда 450 сом, 500 сом ҳар хеле нарх. Бизичакҳои майда майда. И калнош яка 750 800 ини калношро мега. 750 800 майдош, ай 450 сом боло. То 500 550. Бародаро ин буқора ҳафти 7000 сомонӣ шуд. Буқораи фарби фарбияк сордиёш бозорда 6500 сомонӣ шуд. 7000 сомонӣ шу мега. Ҳарди шая одам. Бозорда 6500 сомонӣ шуд. Даиқа будааш. Инайра 9300 ха надодаш. Буқара 9300 сомонӣ.